Ассалому алейкум бардаро, подписчикои канали Топ Мошина Макаса. Созани хубен зинда сарбаланд бошен бардаро. Мисли вақта мо дар хизмати шумоем бардаро. Кадом меҳмон ҳастем, бидурем подписатсия кунед, зангулачаи канала дафсемонед то ҳар як навори мо шумо хабардор шавед. Бардаро чанд қам лайкҳо зиёд мешавад, чанд қам дастгириҳо зиёд мешавад. Қастаратсия мекунем мошинаи нархҳои дастаст ва арзон ва арзанда партоем бардаро. Бардаро масадқа кадоме айстар бузӣ бурдно ки мо чипта хайдорӣ кадаги нестем, бидурем айҳози ҷои хутон назанид ки нархи чиптаи мо 45 сомон 10 та бигирен 1 та туҳфа мешавад. ҳамқа дастгириҳо зур шаванд, ҳамқа тестарак мекунем, 2 рӯз пас ё 3 рӯз пас финала аниқ мекунем. ҳаматон омад бурдборӣ хонем рафтем. Марамат бардаро ҷон, боз як Opel Astra хечбеки навбатӣ бачаҳо бениҳоят хоҳиш кардан, на 1 солаи ровна танировка дошта, 1 соли ровна ҳуҷҷат утилизатсия. Сош бошад 2000 сол бардаро. Хулас яги дис чарх мезанем, дискачои заводскои бори бардаро, солои 2000-2001 дискош. Танаша краска талаб нест. Марамат яги дис чарх мезанем. Марамат олай тараф груштелои овоздор. Атсекои қафош, марамат ҳолати қафош. Қафош нозада бдай бардаро. Марамат ҳолати тараф. дар қафо электропакет, марамат ҳолати салон, потолокшон сиёи хеле новинка кадаги, светшон свети бад нест, сиёи простой нестай. 4 дар электрорегировка ба коди тарафа мотори хулас ана чизош бо штоки 2003 дошта, шток прибор, кондиционердор, коробка механик. Ё капоч ой раис. Бардаро лайкора бизане. О, уя айҷа биаҷа бардор. Ты худа дака 2003 соли нави биё, мошинот кусу беста. Марамаз як ҳолати фартуки пеш мебинем бардаро. Марамат ҳолати фартуки пеш. Чашкои пеш варид кафидаги. Мошин дублака нест ёғи? Ани, ту бисёр дублака мефушӣ барои ҳам гуфтаистам да. Ҳана хулас наш боша бардаро 58000 сомон боз муомила меша. Биё рақамо табугака. 905 1300 Марамат рақамо зер навдай зан алоқа дабрӯ. Марамат бардаро боз як хундаи аванте нархи дастаст аз 60000 поён бардаро. Видеоро нагзонда бо диққат тамошо кунед, ҳамаша мефаҳмонам. Нархи дастаст, фақат лайкора бизанем, подписатсия кунем бардаро. Марамат як иди чарх мезанем. 2008 сола якан. Ҳуҷҷат солна утил дора. Бампери қафош бардаро, ана краска талабай. Марамат ҳолати қафош. Қафош задаги бридаги надора кузов. Дар қафо электропакет, салонш кожни салон бардаро, байноша. Духт латай кадаги 4 дар электро блокировка дар. Коробка механик. Ана. Биё капо чойка. Марамат ҳолати тараф, абиё мотори 1.6 донси мотор майда. Марамат ҳолати фартуки пеш пешам нозада. Наш боша бардаро 59000 сомон боз муомила меша. Рақамо табугака. 903 15 16 903 15 16 Марамат рақамо зер навдай зан алоқа дабрем, лайква дастгиро фаромӯш насӯзем. Марамат бардарои ҷон, боз як Opel Astra хечбек свет пеши бозор, нархи бо ҳам дастаст, нархишда зиёдтиш хати арзанда. Солш 2004, мотор инжектор, тимболи автомат, мебел салон, солона танировка доракан, солона танировка, ҳуҷҷат, утил, кондиционер, ях, бахшака, абисовкачои опси, мошинча ситқан зурай бардаро. Ака бениҳоят қимат гуфтесаба тай 75-78 нам хали чақчақ кадаи сай бардаро. Неки мо старатса кадем нархи дастасиён. Марамат Атсекои қафош нозада, бампери қафо партон, груштелои спортчоб. Атсеко тоза. Марамат ҳолати тараф. Марамат ҳолати абшико дидесем бардаро мебел салон зур кадаги, салонш тоза, потолокш тоза. Абшикош абинем пешош тоза, дар пеш электрорегировка пакао. Бардаро я читон бугум ки мақсад да пеш мошин клиентай ма дига нарх сиёмка кадесам, ако дига нарх бузурда гуфтисам, чиста барои подписчикои канали Топ Мошинаи кондиционердор, шток прибори колсадор. Ак барои ки ма чи хеле ки медонем миём мақсад нарх навошуна уже арзонтар сиёмка мекунам. Мотор инжектор бардаро, ҳолати фартуки пеш нозада, чашко варид нест, стойкои ланҷиронорам ҷош дар. Хулас, нарх бошан нархи дастрасай бардаро.
рақамои акар аз зери навор намемонем. Ҳатман занг занед, дар тамос бинем, алоқа даброем бардаро. Ассалому алайкум бардаро, подписчикои канали главни мо шумо тоб мошино ва тоб мошино 01 канали хурдакак мо макаса созен хубен зинда сарбаланд бошен. Чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо стал бозии бурнок рафтеса ки миқдори чипточ гарени кам мондага ба дастгири беҳтарини шумо бардаро. Обши чиптои мо хичам қайнес 2999 обши количество чиптаи мо бардаро. Ба ин состав ки ма мондагӣ мардум уже ба 6-7000 количество чипта мегзоранд. Кадоми бозӣ да тана гуфти гапо бовар надора, марҳамат кунем биёем бозиро айпеш тамошо кунем ва бисёри мардум хоҳиш кардан дар комментар дар WhatsApp ки насиб боша рафти ана дафи дига пеш мошина сиёмка кунӣ бардаро. Мошина шоҳиҷоизаи мора дирн берунша нишон те. Ҳозир ма шумо да нишон метавонам шоҳиҷоизатон дар кадом ҳолат қарор дорад, чӣ хеле састайни бихаги биёр шогир телефона бардар. Хулас не шоҳиҷоизае ки шумо дидесен бардаро Mercedes сечкача 210 кузов дискабалонои пачка дворникчои пешади комплектация элеганс гарени тозаи бадоз як дронакои полин абзорча мекунем тамошо кунед шумо фақат лайкора бизанед. Марҳамат бародаро, як гирди чарх мезанем мошинчатон нишон метавонем дидесен 4 балонаки пачка задагим шумо бардаро дискачакои 210 кузов лабаҳои блик бардаро марҳамат ҳолати тараф шавидем мошинчаҳо гарени састаидан бардаро тайёран марҳамат ҳолати тараф тана шак краска талаб нестан мошинои нав бардаро ҳолати обшивкора десен салонашон чихе тоза потолокш тоза комплектация элеганс марҳамат ҳолати обшивко кандаги дайдаги нест круиз контрол автопилот коробка ошахай механика 4 электро задни шторка дора бардаро задни шторка обогрев сидени дора обогревош кор мекунад асер дора бо чӣ дора бардаро хай системаи музика не iPhone 16 Pro Max и калити рибкашай бардоне iPhone 16 Pro Max айшмай объем моторш 2 газ евро 4 дора буҷати солона утилизация ҳамаш кардаги тайёра бардаро метонед ами рақамои WhatsApp дидесен 556 320 дар салон роӣ кунед шумо ҷи автомати иштирокчии бозӣ мо мешен миқдори чиптои камай шанси бурд калона ҳаматон да омад зинда ва сарбаланд бошен рафтен далчи навори мошин бозора тамошо мекунем. Марҳамат бардаро боз як мошинчаи навбатаи Opel Ashka Caravan соли 2010 сол комплектация зурша автоматай бардаро дискачои заводскои марҳамат як гидеса солона ҳуҷҷат дошта утилизация дора бардаро марҳамат ҳолати тараф марҳамат ҳолати қафош як ҳолати ана салон шамидем ҳолати салон чухолакои бад нест потолокш тоза дудар пеш электро регировка бакои автопилот коробкаш боша автомат бардарои ҷон биё капочои кадам гака марҳамат ҳолати фартуки пеш марҳамат чашко варид нест мотори 1.8 ана твинпорт бардаро 2.9 ё 2.9 нарх боша бардаро чанд сум тағои 65000 охири нарх боё савдо меша 65000 ака мега охири нарх хай биём бо устодтон қади ай пеш савдо кунем бардаро рақамота бугу ака 919 22 919 22 62 31 марҳамат рақамо зери навода занг алоқа дабрӯй. Марҳамат бардаро боз як Opel Ashka Caravan бардаро нархи дастрас мотори як гашти қаврға дискачои стили опси снежок бардаро дискачои снежок дора сол чанд брат ҳа 6 2006 сол ҳуҷҷат утил дора ҳуҷҷат утил дошта ама чӣ дошта бардаро марҳамат ҳолати тараф як гирдеш марҳамат як ҳолати тараф шамидем бардаро лайкора бизане бардаро чанд ха лайко дастгириё зиёд мешам қастаратса мекунем мошинаи нархҳои дастасбартой дарои қафо обшивкои қафо ранг стили опси кожнисон скамекошам кожаи чӣ потолок чанд тоза ҳа ба фикрам кожаи скамекош кожа барои ки обшивко кожаши скамекон кожа меша ду дар пеш электропакет ду тарафа мултирул коробка боша механик круиз контролам дошта автопилотам дошта биё капочави ку абиё мотор 1.8 қаврға мотор бардаро марҳамат ҳолати фартуки пеше чашкош варид нест хулас нарх боша бардаро чанд ака 67000 сомон боз муомила меша рақамота буга ака 501 22 607 марҳамат рақамо зери навода занг алоқа дабрӯй.